дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар аввалин нишасти сарони кишварҳои осиёи марказӣ чин иштирок намуданд. ҳабси марде ки дар душанбе занашро озор доду аз мӯйсараш ӯро кашола кард. ҳалокати се узви як оила дар пайи бархӯрди жигулӣ бо БМВ. парвандаи соҳибкоре ки мурғҳои пухтааш 50 касро дар хуҷанд заҳролуд кард ба додгоҳ рафт. коронавирус дар Москав, Собянин аз 2 ҳафтаи вазнин ҳушдор дод. Ашраф Ғани сактаи мағзӣ шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар аввалин нишасти сарони кишварҳои осиёи марказии чин ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид иштирок ва суханронӣ карданд. саммит таҳти раёсати президенти ҷумҳурии мардуми чин Си Ҷинпин сурат гирифт. саммит ба 30-солагии барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ миёни кишварҳои осиёи марказӣ ва чин бахшида шуда буд. иштирокдорони нишаст дар робита ба ҳолати муносибати ҳамкории кишварҳои осиёи марказӣ ва чин ва дурнамои рушди минбаъдаи онҳо дар доираи нишасти осиёи марказии чин табодули афкор анҷом доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ самараи 3 солаги охирро дар роҳи рушди робитаҳои Тоҷикистону Чин ва то сатҳи шарикии стратегии ҳамаҷонибаи баровардани онҳо баланд арзёбӣ намуданд. зимни суханронӣ сарвари давлат ташаккули заминаи мусоиди ҳуқуқиву шартномавӣ, роҳандозии муколамаи доимии сиёсӣ дар роҳи эътимод, нишондиҳандаҳои баланди ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ва сармоягузорӣ, аз ҷумла татбиқи тарҳҳои бузурги инфраструктуриро натиҷаҳои назаррасӣ ин давра донистанд. дар шаҳри Душанбе боз як ҳолати хушунати оилавӣ сабт гардид. кормандони раёсати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе марди 31-солаеро боздошт намуданд ки дар озор додани ҳамсари худ муттаҳам дониста мешавад. ин ниҳод мегӯяд аз болои марди боздоштшуда ҳамсояҳои ӯ низ борҳо шикоят карданд, зеро онҳо чандин бор шоҳиди саҳнае шуданд ки ӯ занашро мавриди азобу шиканҷа қарор медодааст. ҳолати охири озордиҳии ӯ ҳафтаи равон сурат гирифтааст. манба меафзояд ки номбурда дар саҳни бинои истиқомат нахуст бо ҳамсараш муноқиша карда ӯро мавриди дашному ҳақорат қарор дода сипас аз мӯйсараш ӯро кашола кардааст. бо ин амали худ ин мард оромии сокинони кӯчаи Борбадро халалдор карда ки онҳо ба кормандони милиса арзи шикоят намуданд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе мегӯяд нисбати сокини 31-солаи шаҳри Душанбе тибқи талаботи моддаи 460 яъне майдаавбошии кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода нисбаташ бо қарори суд ба муҳлати 10 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ таъин шудааст. дар пайи бархӯрди мошини жигулӣ бо БМВ дар вилояти Суғд 4 узви як оила ба ҳалокат расид. хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулода. ба иттилои манба ин ҳодиса шоми 24 январи соли равон дар роҳи Хуҷанд Чаноқ рух додааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд худрави жигулӣ ки аз ҷониби як сокини 36-солаи деҳаи Қизилтепаи ҷамоати деҳотӣ Исмоили ноҳи Бобуҷон Ғафуров идора мешуд, ҳангоми ҳаракат ба самти ноҳи Масчо дар қаламрави шаҳраки Сайҳун бо худрави БМВ таҳти идораи сокини 31-солаи Хуҷанд бархӯрдааст. дар натиҷа ронанда ва 3 нафар мусофири мошини жигулӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. ҳамаи онҳо узви як хонадон буданд, омадааст дар иттилоия. наҷотдиҳандагон бо истифодаи техникаи махсус онҳоро аз мошин берун оварда барои ташхис ба мақомоти дахлдор супориданд. дар мавриди мусофирони БМВ гуфта шудааст ки ронанда ва як мусофираш дар беморхона бистарӣ мебошанд. сабаби пешакии рух додани фоҷиа ҳаракати яке аз мошинҳо бо суръати аз меъёр баланд арзёбӣ мешавад, аммо хулосаи ниҳоиро мақомоти тафтишотӣ муайян мекунад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори дигар ба ронандагон ҳушдор додааст ки боло бурдани суръати ҳаракат дар роҳҳо ҳамеша хатарҳои фоҷиаборро ба дунбол дорад. прокуратураи шаҳри Хуҷанд парвандаи мурғфурӯшон яъне грилро ки чунин амали соҳибкорон муҷиби заҳролудшавии чандин нафар гардид, бо тасдиқи фикри айбдорӣ ба суд ирсон намудааст.
тавре аз мақомоти прокуратураи шаҳри хуҷанд ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ доданд, парванда санаи 24 январ ба додгоҳ супорида шуд. дар ин парванда ду соҳибкор Муҳсинҷон Тоҷибоев ва бародараш сокинони шаҳри хуҷанд ба пухтупаз ва фурӯши гӯшти мурғи пассифат гунаҳкор дониста мешаванд. дар вақти тафтиши парванда маълум гардид ки зиёда аз 50 нафар аз истеъмоли гӯшти пассифат ва ғайрисанитарӣ ин соҳибкорон заҳролуд шуданд. ҳар яки ин сокинон аз ташхис гузаронида шуда нафарони гунаҳкор муайян карда шуд, гуфт манбаъ аз прокуратураи шаҳри хуҷанд. ба иттилои манбаъ, парвандаи ҷиноӣ алайҳи Тоҷибоевҳо бар асоси моддаи 207 қисми 1 яъне вайрон намудани қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ ки аз беэҳтиётӣ боиси бемории оммавӣ ва ё заҳролудшавии одамон гардидааст тафтиш ва бо тасдиқи фикри айбдорӣ ба суди хуҷанд фиристода шуд. ин моддаи қонун барои афроди ҷинояткор аз 30 то 60 ҳазор сомоние ҷарима ё корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ва ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлатро пешбинӣ мекунад. муфаттишони прокуратура дар доираи тафтиши ин парвандаи ҷиноятӣ инчунин камбудиҳои мақомотҳои назоратиро ошкор намуда, аз ҷумла нисбати 3 корманди идораи андоз ва якчанд корманди идораи санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд парвандаҳои маъмурии хусусияти коррупсионӣ дошта тартиб доданд. шаҳрдори Москав гуфт 2 ҳафтаи дигар ҳолатҳои сироят ёфтани шаҳрвандон ба коронавирус афзоиш меёбад. дар давоми 2 ҳафта шумораи гирифторони коронавирус дар Москав 5 баробар афзоиш ёфтааст. дар ин бора дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мубориза бо COVID-19 вобаста ба ҳукумати Москав мери шаҳр Сергей Собянин хабар дод. мо пешрафти арифметикии афзоиши ҳарҳафтаинаи гирифторӣ ба коронавирусро мебинем. дар 2 ҳафта ин афзоиш 5 баробарро ташкил дод ва дар як ҳафта шумори онҳо ба 100 000 нафар расид. ин албатта рақами калон аст, таъкид намудааст ӯ. ба гуфтаи Собянин, афзоиши гирифторӣ ба вирус боз 2 ҳафтаи дигар идома мекунад. албатта бо назардошти таҷрибае ки мо мушоҳида мекунем, он чизе ки дар саросари ҷаҳон рух медиҳад, пас ҳадди аққал 2 ҳафтаи дигар афзоиши бемориҳо идома хоҳад ёфт. дар ҳамин ҳол мери шаҳри Москав аз он изҳори нигаронӣ кард ки феълан шумори маризон ниҳоят зиёд аст ва бо илова шудани теъдоди бештари беморон дар 2 ҳафта ба бахши сиҳат сарбории бузурге ба вуҷуд меояд. танҳо дар шаҳри Москав 19 000 ҳолати нави гирифторӣ ба вируси COVID-19 сабт шуд. Собянин иллати ваҳим шудани вазъро ба штамми Делта ва Омикрон рабт дод. Ашраф Ғани, президенти собиқи Афғонистон, дучори сактаи мағзӣ шуд. хабар медиҳад рӯзномаи Кабул Таймс. Муҳаммад Ашраф Ғани, кишвардори собиқи Афғонистон, сактаи мағзӣ шуд, навиштааст ин рӯзнома. зимнан BBC низ бо истинод ба як манбаи боэътимодаш хабари бемор шудани Ашраф Ғаниро таъкид кардааст. ин хабаргузорӣ навишт ки ӯ санаи 25 январ дар манзили худ дучори сактаи мағзӣ шудааст. гуфта мешавад, Ғаниро пас аз ба ин дард гирифтор шудан фавран ба бемористони Шайх Зоҳид интиқол доданд ва феълан ӯ таҳти табобати пизишкон қарор дорад. то нашр шудани ин хабар ҷузъиёти бештари вазъи сиҳати Ашраф Ғани маълум нашуда буд. наздикон ва ашхоси наздик ба Ашраф Ғани ҳоло расман бемор шудани ӯро таъид накардаанд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоъотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо тансиатиро хоҳонем. хайр.